расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмми UFC дуюм рақами рейтинг Умар Нурмагомедов бо рекорди 21 зидди нӯҳум рақами рейтинг Дэвид Мартинес бо рекорди 14-1 рӯзи 25 июл дар турнири Абу-Даби. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони вазни нимёна UFC Ислам Махачев оиди бозгашти Конор Макгрегор ба муҳорибаҳо фикрҳои худро баён кард. биёд суханҳои Исламро гӯш мекунем. бозгашти Конор хуб аст. барои варзиши мо ин хуб аст, чунки ӯ хеле машҳур аст, лекин ӯро рақиби сахт интизор аст. Макс Холлоуэй зидди Конор Макгрегор ки ғолиб мешавад? Ман фикр мекунам ки Макс ғолиб мешавад, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат Конор Макгрегор ҳоло ҳам хеле машҳур аст. ҳамагӣ дар 10 рӯз ҳамаи чиптаҳои турнири UFC 329 фурӯхта шуданд. вақтҳои охир на ҳама вақт UFC ҳамаи чиптаҳои турнирҳои худро фурӯхта метавонистанд, аммо дар турнири UFC 329 ки Макгрегор баромад мекунад, UFC ҳамагӣ дар 10 рӯз ҳамаи чиптаҳои турнирро фурӯхтанд, ки ҳатто ягон чипта намондааст. хотиррасон мекунам ки дар турнири UFC 329 Конор Макгрегорро муҳориба зидди Макс Холлоуэй интизор аст, ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян дар муҳорибаи унвонии вазни худ, ки байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи мегузарад, прогнози худро дод. ман фикр мекунам ки Илия ғолиб мешавад, лекин Гейҷи ҷангори калонсол бошад ҳам ӯ сахт аст ва ягон вақт намедонӣ ки аз ӯ чӣ интизор шудан мумкин. вақте ки ӯ бо Физиев ҷангида буд, ҳама фикр карданд ки Физиев ҷангори ҷавон ва зарбазани хуб аст ва Гейҷиро нокаут мекунад. лекин Гейҷи баромада ба ҳама нишон дод ки ӯ ҳоло ҳам дар сатҳи баланд қуввозмоӣ карда метавонад. ҳамин кор боз дар ҷанг зидди Педи Пимблед рух дода буд. барои ҳамин ман 60% ба ғалабаи Топурия ва 40% ба ғалабаи Ҷастин боварӣ дорам, гуфтааст Царукян. ҳамчунин Арман боварӣ дорад ки агар Топурия ғолиб шавад, пас муҳориба зидди Ислам талаб мекунад, на ин ки муҳориба зидди ӯ. агар Илия ғолиб шавад ва UFC иҷозат диҳанд, пас ман фикр мекунам ки ӯ ба вазни нимёна мебарояд, чунки барои ӯ муҳориба зидди Ислам аз муҳориба зидди ман дида хубтар аст. ин муҳориба барои сеюм камарбанд мешавад, пули калон кор мекунад ва агар ки ӯ дар ҷанг зидди Ислам бой диҳад, ягон таъсири сахт намерасонад, чунки одамон мегӯянд ки ӯ ба 2 вазн боло рафт ва дар беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн бой дод. лекин агар ки ӯ дар вазни сабук дар ҷанг зидди ман бой диҳад, пас ин анҷоми роҳи ӯ мешавад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунам ки айни замон Арман Царукян довталаби асосӣ барои камарбанд аст ва эҳтимолан рақиби навбатии Арман ғолиби муҳорибаи Топурия зидди Гейҷи мешавад, ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 14 июн дар турнири таърихии Кохи Сафед баргузор мегардад. ва чемпиони пешинаи UFC Мераб Двалишвили боварӣ дорад ки агар Илия баъди ин муҳориба ба вазни нимёна баромада зидди Махачев муҳориба гузаронад, пас ғолиб мешавад. агар Ислам Илияро ба замин афтонад, пас ӯро дар замин идора карда наметавонад. Махачев ҷангвари бузург аст. фикр мекунам ки ӯ ҳама ҷангварро дар вазни 77 килограмм шикаст дода метавонад, ба ғайр аз Илия Топурия, чунки стилҳо ҷангҳоро месозанд ва стили Илия бадтарин стил барои Ислам Махачев аст. агар онҳо муҳориба гузаронанд, ман боварӣ дорам ки Илия ғолиб мешавад. Илия чунин сахт аст ки ман ӯро ба замин афтонида натонистум. ин кор номумкин аст. ҳимояи ӯ аз текдаунҳо олиҷаноб аст. ӯ дар гӯштин хеле сахт аст, гуфтааст Двалишвили. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Мераб Двалишвили чӣ фикр доред? агар чунин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? фикрҳои худро нависед, дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.